агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод, ки тафтиши парвандаи Холов Шеравган Шералиевич, ваколатдори калони оперативии оид ба корҳои махсусан муҳими шӯъбаи мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлонро анҷом дода ба суд фиристодааст. Агентӣ гуфт, Шеравган Холов моҳи январ аз Шаҳрванд Сафаров $8000 гирифта писари вайро дар давраи тафтишот бо забонхат аз боздошт ҷавоб додааст. моҳи апрел бошад, Шеравган Холов аз Сафаров боз $2000 дигар гирифта ваъда додааст, ки писари ӯро бо ҷарима аз суд халос мекунад. агентии мубориза бо коррупсия ҳафтаи гузашта аз анҷоми тафтишоти парвандаи Ғайров Тағмураз, собиқ сардори қисми навбадории шӯъбаи вазорати корҳои дохилии 2 ноҳияи Рӯдакиро хабар дода буд. ин афсари пулис ба он айбдор мешавад, ки моҳи июл соли 2018 аз Шаҳрванд Собирова барои аз донишкадаи ҳарбии вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба Академияи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол додани писараш $3000 талаб карда, аз ин маблағ 15000 сомониашро гирифтааст. аммо мақомоти агентӣ ба зидди ҳам Шеравган Холов ва ҳам Тағмураз Ғаюров на барои иттиҳоми гирифтани пора, балки бо моддаи ҷазояш хеле сабук қаллобӣ парванда кушоданд. афроди муттаҳам ба қаллобӣ маъмулан бо пардохти ҷарима аз ҷавобгарии ҷиноятӣ халос мешаванд. солҳои охир дар Тоҷикистон мавридҳои бо моддаи қаллобӣ банду баст кардани парвандаҳои мансабдороне, ки ҳангоми гирифтани пора ба даст меяфтанд, хеле зиёд шудааст. ба ақидаи коршиносон, бо чунин шаклу шеваи муборизаи раҳмдилона бо коррупсияи Тоҷикистон шонси пирӯзӣ дар ин набард нахоҳад дошт, чунки ин шакли мубориза ба ақидаи онҳо аз як доми маҳкам дида бештар ба як ғарбери сурох шабоҳат дорад, ки мансабдорони порахӯр бо вуҷуди бо далелҳои шайъӣ ба даст афтодан, аз мӯри хеле калони қаллобӣ худро аз ҷавобгарӣ халос мекунанд ва на фақат халос мешаванд, балки баъди чанде дар ягон мансаби дигари серафған такя мезананд.